برادر خورا اما سلام. من این офиси جای خانه میفروختگی، خانه بسیار روشنی که پشت مورد مقصد با ساخت شدن روبروی налоговой، روبروی انداز و اندازستانی کارخانه دولتی و این جای офисشون میشه. دیدید نه؟ این پایان با حضور ремонт است. بالاش با отдел продаж طول می‌نویسن. این گاستینچه جوش به این офисشون کیا باشه اینجا میبینید. حاضر من این ویدیو رولик به номер WhatsApp-ашон, номери Viber-шон мемонам. Кие саволаш бошад, имо телефон кара пурсида мегирид он. Ҳозир рафта ман тамоми сохтмони шуморо нишон медиҳам. Ҳозир омада мо ин бачае ки мефурӯшанд, менеҷер по продажам ки гавзидем, сифати хона баланд. Ягон монданиш хонаи московский нест. Планировкааш свободно мешавад. Чӣ хел хоҳед дар наша ремонт кара мегиред? Хона в среднем нархаш 5000 сомон. То што одамо 10000 сомон, 9000 сомон, доллар бигирем ин 800-900 доллар, ин дуруғ амаш. 5000 сомон среднем нарх. Агар пули нақд бигириду ва и калон гиред 4 хонагӣ, 3 хонагӣ гиред агар 100 квадрат, 120 квадрат бо соҳибашон ки договор кара метавонед. Инаша ки мо ва и худатон договор кара мегиред. Ман ҳозир шумо тамоми сохтмона сиёмка кара нишон метиҳам. Ин хона бо як адресаш пишти муроди мақсад, рӯпарои налоговой. Инҷа рӯпарои автовокзал, ин офисашон. Ҳамин омада ҳаминҷа маслиҳат мекунед. Баъд планошон ҳамаш паст. Лифтош, лифти хориҷа мешавад. Парковка таги хона ба. Якуметаш ин коммерческий вай мешавад. Коммерческий ҳамаш магазину ҳар хел ҷоҳо мешавад. Баъд детский площадка, закритий территория охранники мешавад. Ҳамаша вай интихоб мекунед он старши по дому. ҳамаша охранне договор кара, худатон арзон кара охранно ёфта, доматон вай кара мегиред он обод кара. Хона неки экстра класс мешавад, хонаи зӯр. Ҳозир ман рафта сохтмона сиёмка мекунам. То охираша бинтон. Самое главное, ашмон лайк монда, распространить кунед, дастгирӣ кунед он. Адреси офисашон ин автовокзал. Мана ин хонаое ки бисёр ошноё ки ошёна. Ина ин точный адрес. Ина инҷа ба. Дидидан? Ҳамин офисашон отдел продаж мешавад. Ҳаминҷо омада договоротона кара, хай соҳиби хона мешавад. Неки качество хона зӯр. Мо ҳозир як ним соат ишта инҷа ҳамаша гап задем бачаҳо кати. Качество хонашон зӯр. Ман ояша гирифтам. Ин брошюрка мегӯем барои одамо дода омадем. Мана инҷа ба навистагӣ бародар ман шумо хонам бетараш. Лифт дар ҳар даромад 2 адад. Ин грузовой пассажирский лифт, хизматрасонаи маишӣ, нуқтаҳои савдо, нуқтаҳои тиббӣ, боғчаҳои истироҳатӣ, фитнес клуб, майдончаҳои варзишии кӯдакона, тобистона ва зимистона, истгоҳ барои нақлиёт. Ин ҳам берунаш мешавад парковка истгоҳ, ҳам под детские площадки. Ин современный зӯр мешавад. Даромадгоҳ ба қулфҳои электронӣ муҷаҳҳиз карда мешавад, муҷаҳҳаз карда мешавад. Камераҳои назоратӣ и охрана. ҳудуди мавзеи истиқоматӣ ба зери муҳофизати доимӣ гирифта мешавад. Ин охрана ҳамин территория мешавад. Беш хеле қалавурдор территория мешавад, Черешлагбан. В общем, проект зӯр. Бовар кунед, ман худам то ина дида мегузаштам. Деволош, ғавс, арматурош зӯр гуфта худам ба худам гуфта мегузаштам. Доми зӯр сохтан. Ки ҳозир ҳама ин вайша ман кун рафта авар отдел продажаш кати, менеҷер кати, ҳамашон ки гап зада авар дома фаҳмида. Сони омда ҳамин дома худаша сиёмка кардам, место расположениеше. Ягон саволтон бошад, прямо худашон менависитон. Хай хоҳедтон ман менависитон. Чӣ шумо удобно бошад. Ман чӣ ҳамин шумо ҳамин коротко ҷавоб метиҳам, тамом. Изначальный точный ответ ҳамин соҳибои шумо метиҳанд. Номери телефонашон мемонем. Даже ман видео гирифтам, номери телефонашон. Хоҳедтон прямо телефон кардан бигиритон соҳибошба. На ин ҷои расположениеш дома. Ин муроду мақсада чойхонаш. Мана қафоша 9 этажа дом мешавад. На рӯпарои боғ. Адресаш дидед не? Ин бозор ҳам ту мебуроед. Мана ин қаландархона пеш мегуфтан, ин хона қаландархона. Баъд ин дом, ула баш муроду мақсад. Мана адресаш ҳаминҷа. Мана инҷа планировкаоша нависта мондагӣ. Инҷа ба прихожая, гостиная.
Мана дуҳуҷрагӣ 72 квадрат, как сехонаги Москва. Сеҳуҷрагӣ 100 квадрат. Ин нормальни квартираи зӯр де. Калон мешад. Метавонед он 4 хона кара гирифтон. Свободная планировка мешад. Худатон майгон. Ин номерам кор мекунад. Мана ин номерам. Мана номер. Мана бо якти дига номер. Холи бо таги видео бо менависем. Номери телефон мана. Вайберам нависитон мешад. WhatsApp вайбераша ҷавоб метиҳам шумо. Мана детский площадка. Ҳамаш мешад. В общем, хонаи зӯрде алосифат. Бачаҳо лайк монитон, распространить кунтон, в общем, ёрдам аз шумо намин. Шумо гуфтитон съёмка кун, ман съёмка карам. Дархости шуморо иҷро карам. Мана стройка Буравсо. Сегодня дом вообще качественный. Не то что заминчими бомбами има ичи намкунам. Арматурои ғавса парстаги дар нашба. Полный качественный шусос. Ин якта корпусаш мешад. Якта корпусагаш. Инҷа коммерческий мешад. Магазин ҳарчи бо подвалаш ҳам мумкин хай ошхона шад. Здани калон. Ин корпусаш 9 этаж мешад. Якум этажаш коммерческий мешад. Ин магазину хай ҳарчи мешад. Деку ина ки чизе созад. Коммерческий. А дуюм то 9 этажа ин жилой фонд мешад. Ин хонаи зисту зиндагонӣ. Мана ин качество дома дисветон зӯр. Ай подписчиков пруситон мана момда съёмка кардам барои шумо ҳамаш. Нархи хонаи ман шумо гуфтам, среднем 5000 сомон квадратный метр. Дар наш холӣ мешад. Не чихе хоҳитон девола монда хушокара сохта мегиред. Ремонтои дилхоси худатон мекунтон. Мана ин арматура ки сохтмон карсидиан, качествоша дисветон чихе зӯр. Бо мугам ин реклама не шумо пруситон ман монда карсидиан. Вай дархости шумо не. Значит, инҷа мешудааст детская площадка. Ин дом современный мешад. Через шлагбаун, хоно, ин хонои алосифат мешад. Бизнес-класс мегонурисиш ба. Инҷа детская площадка мешад. Таги детская площадка, паркинг мешад. Парковка. В общем, ин адрес пушти Муроду Мақсад. Ин дома расположение пушти Муроду Мақсад. Ин рӯпарои Андоз, рӯпарои налоговая. Джош. Блин, ин кранош оҳанои баштус калам назунад шу сари калба. Цедидни ва ин сохтун. Ин дом худи москванги домо бо мешад. Ин хел доми нағма не, ин чисто качественно мешад. Квадратошам калон. Лифташа пурсидам. Лифт ҳозир мобайни якчанд ширкатои хориҷа, ин Беларусию, Россию, бо дигар давлатҳо, как тендер, конкуренсия Буравсос ки сифаташ баланде, вовремя, тез, нархи арзон оварда мемонад. Якташ грузовой мешад, якташ пассажирский. Ин дом лифтор мешад, оби гарму хунук ҳамаш постоянно. Парковка. Закритий территория шлагбаун, бачаҳотон дидатон тини мешад. Бегунов велосипедша гирифта мерафтаги охранадор дом мешад через шлагбаун. В общем, доми премиум класс, дом барои одамои худаша эҳтиёткара пулдорӣ, доми зӯр мешад. Худам худо хоҳад насиб бошад, ҳамин дом мегирем аку маҷбур. Ин реклама занам бенад, ин съёмка мана мондаги муман меканад хар гуфта. Мехарем халос ку дига илоҷ нест. Рости гапа гусадиам не. Ҳозир в общем тамом. Мо ҳозир ин видео ва номери телефони WhatsApp ва Viber менависам. Телефон кара мана соҳибаш кати худатон гап намезанитон. Вай соҳибаша пурсидам. Ин менеҷер по продажам. Кай нависам мо ҷавоб додам мегирем. Гуфтам саволатон бошад, прямо худо шумо навистам мегиритон. Ягон саволатон бошад, комментария навистон, манам тонам шумо ҷавоб метиҳам. Ин адресаш пишти Муроду Мақсад, ҷои зӯр. Дом некин качествоаш зӯр. Бовар кунед мана хонаи худам Москва гирифтаги нами ҳама планировка изучат кардаги будем. Даже ин выигрывает, даже лучше. Ин хе дома габаросаш Москва плому намерасид некин. Ин дом премиум класс, дом изур. Ваяшам внешний фасадашам хушро мешавад, балконош закритий. И фасадашам мемонем, ваяш аст, планировкош аст, фасадашам мемонем, ничоба мебинед сон. Бо савол бошад навистон бачаҳо. мо хонаҳои бисёр ошёнаро барои шумо месозем. амалӣ сохтани орзуҳои шумо имконпазир шуд. Комплекси хонаҳои бисёр ошёнаи истиқоматӣ бо маркази савдо дар шаҳри Конибодом дар рӯбарои андози шаҳри Конибодом дар хизмати шумо азизон. Хонаҳо бо намуди ҳашамату афсонавӣ ва бо зебогии бемислаш дар дили шаҳри Конибодоми азизамон қомат хоҳад афрохт.
мо барои шумо ҳаловати олиро месозем, хонаҳое ки шумо интизор ва орзу мекардед. дар ин ҷо шумо метавонед бо ҳаловат зиндагӣ, кору фаъолият ва истироҳат намоед. комплекс дорои марказҳои савдо, тарабхонаву қаҳвахона, дорухона, буғчаи бачагона, майдончаи варзишӣ, истгоҳ барои нақлиётҳои шахсӣ ва тамоми шароитҳоро дорост. комплекси хонаҳои бисёр ошёнаи истиқоматӣ бо маркази савдо дар шаҳри Конибодом шояд интихоби шумо гардад. занг занед ва муфассалтар аз худашон пурсон шавед. 92 847 51 00 98 847 51 00. суроғат маркази шаҳри Конибодом дар рӯбарӯи андози шаҳри Конибодом. мо ояндаро барои шумо месозем. хонаҳои мустаҳкам ҷои макони шумост.